бо вуҷуди оне ки иқлими ноҳияи бохтар барои кишоварзӣ муносиб асту пахтакорӣ яке аз самтҳои асосӣ дар минтақа мебошад, вале сокинон ба мушкилоти зиёде дучор гаштаанд. Хусусан аҳолии деҳаи ҳақиқат Собиқ Киров гарчанде борҳо ба масъулин муроҷиат намуданд, аммо арзи сокинон то ҳанӯз беҷавоб мондааст. рӯз то рӯз сатҳи оби обпартовҳо ба сатҳи замини киш баробар шуда, аз намии зиёд ниҳолҳои полезӣ ва назди ҳавлигӣ хушк мешаваду дар бисёр ҷойҳо заминҳо ба шӯразор табдил меёбанд. баланд гардидани шӯра ва сатҳи намнокӣ бошад на танҳо ба зироатҳои хоҷагии деҳот, балки ба саломатии аҳолӣ низ таҳдид дорад. агар масъулини соҳа саривақт ин мушкилиро бартараф накунанд ва чораҳои зарурӣ наандешанд, сокинони ҷамоатҳои мазкур ба мушкилоти бештаре дучор хоҳанд гашт, зеро бемориҳои сироятие мавҷуданд ки ба ин восита паҳн мегарданд ва аз ҷониби дигар онҳо наметавонанд ҳатто соли оянда аз заминҳояшон даромад ба даст оранд, ки ин албатта ба беҳдошти зиндагии онҳо таъсири манфӣ мерасонад.